ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон аз ҳамин канал. Бо диққатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Волга саркардагӣ то BMW пятёрочкара мебошад ки мошинҳое ки шумо ҳам мекофтед. Бисёр бародарон хоҳиш карда буданд дар комментария, он мошинҳо ҳам ҳаст. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестай, обуна шава и дар видео лайка бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед, мехоҳед тамошо кунед и нархошонро бифаҳмед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ки Nexi Daiwo соли бароишаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Авиомоторш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. Коробка передачи механика. Нархаш 5000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 32000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш хачибек. мошина мотор коробкаш звера. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм ВАЗ 2109 соли бароишаш 1998 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар девашчи ганчи. авиомоторш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передачи механика. нархаш 8000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 51000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хачибек. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Kia Spartage соли бароишаш 1998 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. авиомоторш 1.8 литрай ки сӯзишвориш бензинай. коробка передачи механика мебошад. нархаш 6500 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 41000 рубл мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум як бародар бисёр хоҳиш кардагӣ буд ки Motorol сиёнка ки марҳамат Motorol дар фархор қарор дорад. моторш д кубай. нархаш 10000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 64000 рубл мешавад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. навай моторш 5 болтай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Mercedes-Benz Vita соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. авиомоторш д3 литрай ки сӯзишвориш дизелай. коробка передачи механика. нархаш 35000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 224000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи ҷош 100%. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. шашум ВАЗ Нива соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомоторш 1.6 литрай ки сӯзишвориш бензинай. коробка передачи механика. нархаш 34000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 217000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум
ваз 2110 соли барояш 10004 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объем моторш 1.5 литраи сӯзишвориш бензина, коробка передач механика, нархаш 13000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 83000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтай, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. ҳуҷҷатош тамом шидагиай дигар арзон намешавад. ин ҳамин охирон нархша. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум ваз 3102 соли барояш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар ҷабор расулов. объем моторш 2 литраи сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика ки нархаш 17000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 211000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видео лайка биҷиха. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшии дигар. нӯҳум BMW Пятёрка соли барояш 2011 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моторш 2.8 литра ки сӯзишвори бензина, коробка передач автоматика, нархаш 158000 сомонӣ мебошад. пробегаш 170000 километр. ранги мошин сирхай спортивния. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. ҳама ҷош раднояд задни камера дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум Nissan Primera соли барояш 1993 мебошад. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. объем моторш 2.0 литра ки сӯзишвориш бензина, коробка передачаш механика, нархаш 6500 сомонӣ. ба рубл бигардонем 41000 рубл мешавад. мошин рангаш кабут аст, кузаш универсал мебошад. аккумуляторш навай, дарош замоқатия. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ёздаҳум УАЗ 2206 соли барояш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моторш 2.5 литра ки сӯзишвори бензина, коробка передач механика, нархаш 33000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 211000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дувоздаҳум Lexus соли барояш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моторш 2.0 литра, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика, нархаш 23000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 147000 рубл мешавад. ранги мошин савз аст, кузаш седан мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сездаҳум Hyundai Toreon соли барояш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объем моторш 2 литра ки сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика, нархаш 50000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 320000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш хачибек.
ماشین همه جاش 100% یگان کمبودی ندارد. الیشی هم هسته. اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دوستانی عزیز، 14 شورلت لاسفتا سالی برایشش 2004 می باشد که در حالتی بهترین قرار دارد در شهری نو. ابی و موتورش 1.6 لیتره. سوزشواری بنزین گاز ای коробка передач автоматик нархаш 30,000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 192,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 15 Nexi Daiwo соли бароишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархаш 13500 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 86000 рубл мешавад. ранги мошин чернил аст, кузаш сидан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳои солонаш бучидагӣ. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 16 ваз 2107 соли бароишаш 2010 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри хоруғ. объём мотораш 1.5 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархаш 13000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 83000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш нормалния. шинош нав мебошад. аккумуляторашам навай. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 17 Opel Astra G соли бароишаш 2003 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 литр. сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматика. нархаш 30000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 192000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад ки мошин растамошка кардагӣ нестай. мошин ҳама ҷош 100%. салонаш тозай. кузаш камтар краска мега. агар харидори конкрет набошед ба телефон гап занед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 18 Nissan Machita соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.4 литр ки сӯзишвори бензин газай, коробка передач автоматика. нархаш 70000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 448000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. алиши ҳам ҳастай ба хона. агар ки харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 19 Toyota Corolla соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.3 литр ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматика. нархаш 62000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина состояниш хуб дай. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 20
Audi 6 соли барояш 10010 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Абиё моторш 2.4 литра ки сӯзишворӣ бензин, коробка передачи механика, нархаш 28000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 179000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад, салонаш кожни сафед аст. мошин ягон ҷой задагӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.